Барномаи сиёсӣ ва таҳлилии «Дидгоҳ». Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Умедворам, ҳама тансиҳатед. Дар барномаи сиёсӣ ва таҳлилии «Дидгоҳ» Шавкати Муҳаммад бо шумо ҳастам. Мавзӯи имрӯзаи мо андози роҳ аст. Андози роҳ. Андози роҳро раисҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон тӯли 8 сол аст ваъда мекунад, ки аз байн мебарад. Ҳеҷ не ки аз байн равад. Андоз аз истифодабарандагони роҳ дар Тоҷикистон, ки қарор буд аз 1 январи соли 2021 лағв шавад, боқӣ мемонад. Ин бори аввал нест, ки ҳамин хел ваъда мекунанд, ки аз байн мебаранд ва боқӣ мемонад. Ҳукумат се бор ваъда кард, ин намуди андозро аз байн мебарад, аммо ҳар дафъа онро ба таъхир меандозад. Карим Гулмуродзода, муовини вазири молияи кишвар, ки дирӯз ба парлумон рафт, то лағви ин андозро ба таъхир гузорад, ба вакилони Маҷлиси намояндагон гуфт, ки агар андози роҳ мувофиқи нақша дар соли 2021 аз байн мерафт, буҷа аз 600 миллион сомонӣ маҳрум мешуд. Бори аввал раисҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар паёмаш ба парлумон дар санаи 23 апрели соли 2014 ваъда карда буд, ки андоз аз истифодабарандагони роҳ аз аввали соли 2015 кам карда шуда, аз 1 январи соли 2017 лағв мешавад, яъне аз байн меравад. Қабл аз ин дар соли 2012, вақте ки қабули кодекси нави андоз баррасӣ мешуд, эълон шуда буд, ки аз январи соли 2015 ҳаҷми андоз аз истифодаи роҳ кам карда шуда, дертар пурра аз байн хоҳад рафт. Аммо охири соли 2016 бо дархости ҳукумат лағви ин намуди андоз, яъне бекор кардани ин андоз, то аввали соли 2021 ба таъхир гузошта шуд. Тибқи қонун, маблағи ҷамъовардашуда аз ин намуди андоз бояд ба таъмиру нигаҳдории роҳҳо масраф шавад, аммо аксари вақт ин маблағи ҷамъшуда барои заруриятҳои дигари ҳукумат равона мегардад, яъне ғайри мақсаднок. Коршиносон мегӯянд, мушкилоте, ки дар иҷрои нақшаи даромади буҷа пеш омадааст, қабули кодекси нави андозро ҳам ба ақиб хоҳад пардохт. Дар кодекси нав баъзе сабукиҳое ба андозсупорандагон пешбинӣ шудааст, аз ҷумла поин бурдани сатҳи андоз аз арзиши изофашуда. Мақомоти Тоҷикистон мегуфтанд, ки то соли 2021 кодекси нави андоз омода шуда, аз тарафи ҳукумат ва парлумон тасвиб мешавад ва аз соли нав ба иҷро медарояд. Аввал қарор ин буд, ки кодекси нави андоз аз моҳи сентябр ба иҷро дарояд, аммо ба гуфтаи мақомот, пандемияи коронавирус монеи иҷрои ин нақша шуд. Радиои Озодӣ моҳи октябр бо истинод ба Завқибек Шодиён, раҳбари раёсати сиёсати андози Вазорати молия, навишта буд, ки матни кодекси нав таҳия шудааст ва дар ҳоли такмилшавӣ мебошад. Ба гуфтаи Шодиён, лоиҳаи кодекси нави андоз таҳия шуда, як маротиба барои мувофиқа ба вазорату идораҳо фиристода шуд. Вазорату идораҳо таклифҳои худро пешниҳод карданд. Айни замон лоиҳа дар ҳолати такмилшавӣ аст. Тибқи кодекси нав, намудҳои андози умумидавлатӣ аз 11 адади ҳозира то ба ҳафт адад кам карда шуда, андоз аз даромад, андоз аз фоида, андоз аз арзиши иловашуда, аксизҳо, андозҳо барои захираҳои табиӣ, андози иҷтимоӣ, андоз аз фурӯш алюминии аввалия боқӣ мондаанд, яъне ҳамин ҳафто боқӣ мондааст, чортои дигарашро ҳазф кардаанд. Дар кодекси нав мизони бархе аз андозҳо низ поин оварда шудаанд. Аз ҷумла, мувофиқи тарҳи нав, меъёри андози иҷтимоӣ аз 25 дарсади ҳозира то ба 20% поин оварда шудааст. Меъёри андоз аз арзиши иловашуда, ки бинобар гаронияш чанд соли охир соҳибкорону моликони ширкатҳо аз он шикоят мекунанд, аз 18 дарсади ҳозира то ба 15% поин оварда шудааст. Дар тарҳи нав тадриҷан поин бурдани андоз аз арзиши изофашуда дар назар аст. Соли 2025 андоз аз арзиши изофашуда то ба 14% ва соли 2030 то ба 13% поин бурда мешавад. Ҳоло ин ҳама дар коғаз аст. Дар ҳамин ҳол Кумитаи андоз бо тарҳи нави қонун, аз ҷумла кам намудани навъи андозҳо ва меъёрҳои онҳо, ихтисор кардани салоҳиятҳои нозирони андоз дар тафтишу санҷиш розӣ нест ва барои дар ин шакл қабул шудани қонун мухолифат дорад. Қисмати дигари идораҳои блоки иқтисодӣ, аз ҷумла Вазорати иқтисод ва савдо, Кумитаи сармоягузорӣ ва Вазорати саноат низ аз ин тарҳ ҷонибдорӣ мекунанд. Созмонҳои байналмилалӣ ҳам аз тарҳи нави кодекси андоз ҷонибдорӣ мекунанд ва аз ҷумла Бонки Ҷаҳонӣ гуфтааст, дар сурати қабул шудани кодекси нав ба Тоҷикистон то 50 миллион доллар сармоя медиҳад. Аммо то ҳол шакли омодаи кодекс ба ҳукумат пешниҳод нашудааст. Ин гуфтам, ку ин ҳама дар коғаз аст. Ба ҳукумат пешниҳод нашудааст ва ба парлумон нарафтааст. Ҳоло ба дасти парлумон низ нарасидааст. Анакунун дар гумон аст, ки ҳатто дар сурати дар ҳамин чанд рӯз пешниҳод шуданаш ҳам то соли нав тасвиб шавад. Яъне боз як ваъдаи дигари ҳукумат ба таъхир гузошта мешавад, иҷро нашуда боқӣ мемонад. Ваъда медиҳам, ки ваъдаи имсолаамро дар соли дигар боз ваъда медиҳам. Ана намехел. Коршиносон низ мегӯянд, ки дар гумон аст кодекси нав аз аввал ва ҳатто нимаи сол ба иҷро дарояд. Абдумоннон Шералиев, коршиноси масоили иқтисодӣ, мегӯяд, албатта кодекси нав бояд хеле соддатар карда мешуд, аммо ҳатто дар ҳамин шакл ҳам салоҳи кор ин аст, ки он ҳар чӣ зудтар ба иҷро дарояд ва шумору мизони андозҳо камтар карда шавад. Вале дар гумон аст, ки мақомоти Тоҷикистон омодаи ба иҷро даровардани он бошанд. Аммо ба назари ман сабаби аслии мухолифати Кумитаи андоз ба қабули кодекси нав ё дар умум ба сабукгардонии бори андозӣ ба дӯши соҳибкорон танҳо ин нест, ки онҳо фикр мекунанд ин кор дуруст нест. Дар он ҷо ҳам нафарҳои босаводи зиёд ҳастанд ва мефаҳманд, ки роҳи дуруст кадом аст. Лекин ба назари банда асоситарин сабаби мухолифати Кумитаи андоз ин аст, ки манофеи шахсии кормандони ин кумита ба хатар меафтад. Ба ин маъне, ки вақте андозҳо сабук шуданду мардум даромади бештар гирифт ва андозҳоро дар вақташ пардохт кард ва тибқи қонун амал кард, чун ниёзе ба қонуншиканӣ боқӣ намемонад, дар ин сурат масъалаи пардохти ришва ба кормандони андоз ҳам бардошта мешавад. Ва мо медонем, ки асоситарин роҳи даромади кормандони андоз ва на танҳо кормандони андоз ришва аст. Ба ҳамин хотир яке аз сабабҳои мухолифати онҳо ба сабукгардониҳои андоз ба назари банда ҳамин аст, ки онҳо намехоҳанд аз ин даромади муфт маҳрум шаванд. Кишварҳое, ки дар он ҷо ислоҳот дар соҳаи андоз гузаронда шуд, таҷрибаи онҳо нишон медиҳад, ки вақте сатҳу мизони андоз поён бошад, пардохтҳои андозӣ ҳамон қадар бештар мешаванд ва даромади буҷа ба ҳисоби андоз меафзояд ва иқтисоди кишвар рушд мекунад. Вале мақомоти Тоҷикистон, махсус Кумитаи андоз, мухолифи ин назар ҳастанд. Онҳо ба ин назаранд, ки дар Тоҷикистон ин кор амалишаванда нест, ба он хотир ки мардум зиёд андозро пинҳон мекунанд. Онҳо мегӯянд, масалан, агар як нафар бояд 10 000 андоз супорад, ба ҷои ин 5000-шо пинҳон мекунад ва 5000 месупорад. Агар мо андоза фарзан 30% кам кардем, 7000 шуд, он нафар меравад, 3500-шо месупорад ва 3500-шо пинҳон мекунад. Вале дар асл ин назар дуруст нест ва хилофи таҷрибаҳое, ки дар ҷаҳон амалӣ шудааст, мебошад. Чунки вақте сатҳи андоз поён рафт, даромади мардум меафзояд ва мардум барои ба хотири чанд як маблағи кӯчаки андоз намехоҳад, ки бо қонун мушкил дошта бошад. Бинобар ин андозҳошо пардохт мекунад ва аз тарафи дигар даромадҳои мардум бинобар кам будани андоз меафзояд ва ниёз ба пинҳон кардани андоз тақрибан боқӣ намемонад, зеро асосан андозҳо ба он хотир пинҳон карда мешаванд аз тарафи мардум, ки бештари вақт аксари даромадҳои мардум барои пардохти андоз масраф мешавад ва ҳатто бештар аз даромадҳояшон гӯё бояд андоз супоранд. Яъне гоҳе андоз, ва таҷрибаи ман худам масалан дорам, ки гоҳе андоз чунон зиёд мешавад, ки аз даромади соҳибкор бештар мешавад. Ба ҳамин хотир андозҳо пинҳон карда мешаванд. Хуб, дар асл ин кодекс бояд хеле соддатар мешуд аз он чи ҳозир сохтанд. Ин кодекс ба ҷои он ки соддатар шавад, баръакс, ҳаҷмаш бештару ба қавли ғафзтар шуд. Аммо ҳамин ки ҳам ҳаст, ҳамин ҳам ки ҳозир қабул карданд, чанд сабукиҳо барои соҳибкорон пешбинӣ кардааст ва бояд ҳарчи зудтар қабул шаваду амалӣ гардад. Вале мутаассифона дар шароити феълӣ дар гумон аст, ки ҳукумат ин кодекса ба иҷро дарорад, чун яке аз мухолифони сарсахти кодекси нав худи Кумитаи андоз аст. Яъне Кумитаи андоз бо ҳар роҳе ки метавонад, ба қабули ин кодекс монеагузорӣ хоҳад кард, то ки он қабул нашавад. Таҷрибаи чанд соли охир нишон дод, ки вақте мақомот мехоҳанд даромади буҷа аз ҳисоби андозро афзоиш диҳанд, ё мизони онро боло мебаранд ва ё намудҳои дигари ҷамъоварии маблағ аз ширкатҳову соҳибкорон, мисли ҷаримаҳои ҳангуфтро истифода мекунанд. Ин фишори мақомот ба бизнес аст, ки ҳар сол даҳҳо ҳазор соҳибкор аз фаъолият даст мекашад ва рӯ ба муҳоҷират меорад. Барои мисол, соли 2018 беш аз 250 ҳазор соҳибкори инфиродӣ ва соли 2019 наздик ба 300 ҳазор соҳибкор фаъолияти худро қатъ карданд. Фаҳмида истодед? Ҳамагӣ дар давоми 2 сол 550 ҳазор нафар қатъи фаъолият карданд. Худаш дар Тоҷикистон чанд қадар соҳибкор кор мекунад? Чанд нафар фаъолияти соҳибкорӣ доранд? Дар 2 сол, 2018, 2019, 550 ҳазор нафар бо омори расмӣ тарки фаъолияти соҳибкорӣ карданд. Дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ Агентии омор аз қатъи фаъолияти 12,5 ҳазор соҳибкор хабар дод. Дар ҳамин ним соли соли 2020 12,5 ҳазор нафар қатъи фаъолият карданд, аз соҳибкорӣ даст кашиданд. Ҳоло худо медонад, дар кӯчаҳои Москав кӯча мерӯбанд. Оле аз ин нишондиҳанда аз нишондиҳандаи соли 2019 як 10 баробар кам аст. 250, 300 ҳазор куҷою 12,5 ҳазор куҷо? Албатта, қариб 10 баробар камтар шудани нишондиҳандаҳои имсола аз беҳбуд ёфтани вазъ хабар намедиҳад. Имсол ба он хотир шумори қатъи фаъолияткардаҳо камтар шудааст, ки худи шумори соҳибкорон дар 2 сол қариб се баробар камтар шудааст. Аҳамият додед? Ҳоло бошад, ҳукумат дар ҳоле ба баҳонаи мушкили буҷа аз байн бурдани андоз аз истифодабарандагони роҳ ва татбиқи кодекси навро ба таъхир мегузорад, ки 1,5 дарсади буҷаи кишварро ба фонди захиравии Пешвои миллат ихтисос медиҳад. Инҳо воима доранд, ки набояд ин намудҳои андоз аз байн бурда шавад, набояд кодекси нав, лоиҳаи кодекси нав татбиқ шавад. Ба хотири чӣ? Ба хотири он ки агар инҳо татбиқ шаванд, 600 миллион сомонӣ ба буҷа кам ворид мешавад маблағ. Аммо дар ҳамин ҳол фонди захиравии Пешвои миллат Имсол бештар карда мешавад. Фонде ки ба куҷо сарф шуданаш таъйин не. Яъне як намуди дуздӣ бо дасти шахси аввали кишвар, як намуди дуздии буҷа бо дасти шахси аввали кишвар. Ана инро хиёнат мегӯянд. Мардум дар ҳоли буҳрон, кишвар дар ҳоли буҳрон, дар ҳоли тангӣ қарор дорад, дар ҳоли блокада қарор дорад, чор тараф маҳкам, сарҳадҳо баста. Ҳамин пандемия ҳозир блокада кардааст кишварҳоро. Дар ҳамин ҳол ба фонди захиравии пешвои миллат нисбат ба соли гузашта чӣ қадар чанд миллион сомонӣ зиёд ворид мекунанд, аммо ваъдаҳои ин пешвои миллат ба хотири он ки ба буҷа кам маблағ ворид мешавад, ваъдаҳои ин пешвои миллат иҷро нашуда, балки андоз дар ҷояш меистад. Андози чӣ? Асосан андози роҳ, ваъдаи пешвои миллат. Андози роҳро то ҳамин вақт мегирифтанд, мана сирашон фош шуд. Ғайримақсаднок ба корҳои дигар истифода мекарданд. Роҳҳо вайрону валангор ба гардани соҳибкорон таъмираш. Касе дар ёд дорад, як далеле дорад, ки худи ҳамин сол 100 метр роҳро аз ҳисоби давлат таъмир кардаанд ё мунфарш кардаанд. Ягон нафар аз ҳукумати Тоҷикистон ҳамин далелро оварда метавонад? Дар ҳоле ки садҳо километр, ҳазорҳо километр роҳ аз ҳисоби соҳибкорон, аз ҳисоби хайрхоҳони миллат таъмир карда шуданд, инҳо маблағи андози роҳро ғайримақсаднок истифода бурдаанд, худашон гуфта истодаанд, ба хотири ниёзҳои дигар. Кадом ниёзҳо? Ҳар як ниёз бояд ҷои худаша дошта бошад дар буҷа. Вақте ки як чиз ба ҷои дигар сарф шуд, аз ин мебарояд, ки дар он ҷо фасод ҳаст. Не, як оддитарин чиз. Фикр мекунед, ҳаминро ҳам мардум намефаҳмад? Ҳамин дуздиятонро? Бубинед, ёдам омад, маблағи ирсолшаванда ба фонди пешво 2 миллион доллар афзоиш дода шуда ба 404 миллион баробар шуд. 2 миллион доллар афзоиш дода шуд. Ин чӣ гап аст худаш? Инро чӣ кор мекунад раис ҷумҳур? Хайр мекунад, саховат мекунад, аз кисаи худаш кунад. Бар хотири чӣ аз буҷа мекардааст? Хоҷа Аҳрори Валӣ хайркунанда бошад, саховаткунанда бошад. Ҳамин қадар моли мулки миллат дар дасташ аст. Тамоми тиҷоратҳо дар монополияи авлодаш аст. Барои чӣ аз ҳисоби буҷа мекардааст хайру саховаташро? Аз кисаи худаш кунад, натавонад накунад. Буҷаи кишвар ҷойҳои худро дорад. Ҳиммати як раҳбари кишвар то ин ҳад бошад, ки аз ҳисоби буҷаи кишвар аз худаш Хоҷа Аҳрори Валӣ тарошад. Мана ҳиммат. Ин шармандагӣ нест? Номус куҷо шуд? Дар ҳамин ҳол аз фонди захиравии пешвои миллат ё раис ҷумҳур, президенти Тоҷикистон дар як сол ба ин фонд 404 миллион доллар ёбиду гиред. Бо ҳамин барномаи имрӯзаи дидгоҳ ба ниҳояти худ расид. Умедворам барномаҳои дигари радиоии мо ва матлабҳои моро пайгирӣ мекунед. Лутфан пахши тугмаи обуна Ва лайку зангуларо фаромӯш накунед. Ҳар ки омодаи ҳамкорӣ бо мост ва ё мулоҳизаву пешниҳоде доред, лутфан ба рақаме, ки дар навор мебинед, зуд тамос бигиред. Мо барои ислоҳ ва пешрафти худ ҳар як мулоҳиза ва пешниҳоди шуморо истифода мекунем. Дар ҳолати ба мо расонидани маълумоти муҳим, махфӣ нигоҳ доштани ҳайсияти шумо кафолат дода мешавад. Дар ҳифзи Аллоҳ бимонед. Хайр, то рӯзи дигар. Барномаи сиёсӣ ва таҳлилии «Дидгоҳ».